نیروگاه برقی آبی راغون آینده درخشان تاجیکستان است. بسم الله الرحمن الرحیم. ҳамаи ин талошҳо ки дар саргаҳи ин тасмимот ташаббусҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба чашм мерасад, самар оварданд. 16 ноябри соли 2018 дар таърихи давлатдории Тоҷикистони соҳибистиқлол рӯйдоди муҳиму тақдирсоз ба вуқӯъ пайваста қадами устуворе барои расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ гузошта шуд. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанави агрегати якуми нерӯгоҳи барқи обии Роғунро ба кор дароварданд ва ба фаъолияти ин иншооти бузурги аср ки ба рушду тараққиёти кишвар мусоидат хоҳад кард оғоз бахшиданд. баъди ба кор даровардани агрегати якум, нерӯи барқи Роғун ба системаи умумии энергетикии мамлакат интиқол дода шуд. Акнун равшанию гармии Коҳи Нури Тоҷикистон, нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба хонадони тоҷикистониён ворид гардид. мардуми шарафманди тоҷик ин рӯзро бесаброна интизор буданд. аз оғози бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ 24 миллиард сомонӣ танҳо дар соли 2018 3.9 миллиард сомонӣ аз худ карда шудааст ва соли 2019 ба ин мақсад қариб 4 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардида агрегати дуюми он ба кор дароварда мешавад. тариқи ҷадидтарин таҷҳизоти муосири нерӯгоҳсозӣ бунёд гардидани нерӯгоҳи барқи обии Роғун бурди аслии самараи сиёсати энергетикии роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон мебошад. таҷҳизоту дастгоҳҳои ин тарҳи энергетикии Тоҷикистон аз муқтадиртарин кишварҳои олам аз қабили Ҷопон, Италия, Олмон, Португалия, Россия, Туркия ва дигар давлатҳои ҷаҳон ворид гардида сифати олии тавлиди нерӯи барқро доранд. махсусан ширкати овозадори олмонии Siemens дар ин иншоот даст ба кор буда васлу насби таҷҳизоти дастгоҳи маҷмӯи пӯшидаи тақсимкунии элегазӣ круяи нерӯгоҳи барқи обии Роғунро ҳамин ширкати бонуфузи аврупоӣ анҷом додааст. дар ин иншооти болопӯшида 19 адад дастгоҳи элегазии 500 киловолта ва 4 дастгоҳи элегазии 220 киловолта насб гардидааст. интиқоли нерӯи барқ аз ин иншоот ба системаи ягонаи энергетикии мамлакат тавассути 6 хатти барқи ҳавоии 500 киловолта сурат мегирад. ҳамчунин аз таҷҳизоти мазкур тавассути як хатти дузанҷираи 220 киловолта то зеристгоҳи барқии шаҳри Роғун нерӯи барқ интиқол дода хоҳад шуд. дар сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун системаҳои муҳофизати релегӣ ва автоматика бо ҳамба ва терминалҳои гуногун алоқаманд ҳастанд. ба воситаи симҳои нурӣ сигналҳоро ба сурати бениҳоят тез фиристода ва қабул мекунанд. аз практикаи ҷаҳон мо мебинем ки истифодабарии ин симҳо хеле ва хеле беҳтар аст нисбат ба дигар симҳое ки то ин истифода бурда буданд. ҳозир мо гуфта метавонем ки ин таҷҳизотҳое ки мо дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун истифода мебаранд таҷҳизотҳои хеле замонавӣ ҳастанд. 16 ноябри соли 2018 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳалли сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун хатти баландшиддати интиқоли нерӯи барқи 500 киловолтаи Душанбе Роғунро ба истифода дода орзуву омоли деринаи миллати тоҷикро ҷомаи амал пӯшониданд. хатти баландшиддати интиқоли нерӯи барқи 500 киловолтаи Душанбе Роғун дар доираи лоиҳаи барқарорсозӣ ва сохтмони хатти баландшиддати интиқоли нерӯи барқи 500 киловолта дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ амалӣ шуда арзиши умумии тарҳ 750 миллион сомонӣ мебошад. лоиҳаи мазкур моҳи сентябри соли 2017 оғоз ёфта анҷоми татбиқи лоиҳа тибқи нақшамоҳи августи соли 2021 пешбинӣ шудааст. дар доираи лоиҳаи мазкур ки аз нерӯгоҳи барқии обии Роғун оғоз гардида то ба зеристгоҳи Душанбе 500 дар минтақаи Чорбоғи дар мавзеи Чорбоғи ноҳияи Вардоб ҷойгир аст. хатти интиқоли барқи мазкур яъне хатти дузанҷира ду хатти интиқоли барқи 500 киловолта кашида шудааст ки дарозии ҳар кадоми қариб 100 километрро ташкил медиҳад ва зиёда аз 402 такягоҳи пуриқтидори муосир гузошта шудаанд ва ҳар ду тарафи зеристгоҳҳо бо
таҷҳизотҳои навтарин ҷиҳозонда шудаанд ки барои бемамоният интиқол додани нерӯи барқе ки дар нерӯи барқи обии роғун тавлид мегардад, ин нерӯи барқ тавассути ин хати интиқоли барқ интиқол дода мешавад. роғунро сарвари давлат, ҳаёту мамоти мардуми Тоҷикистон номиданд. ба фаъолият оғоз кардани нерӯгоҳ рӯйдоди муҳим дар таърихи давлатдории миллати тоҷик аст ва он дар китоби таърихи миллати мо бо ҳарфҳои заррин навишта хоҳад шуд. моҳи сентябри соли 2018 дар ноҳияи баландкӯҳи Мурғоб нерӯгоҳи барқи обии Тоҷикистон бо иқтидори 1500 киловатт ба маблағи 80 миллион сомонӣ ба истифода супорида шуд ки ба шарофати он талабот ба нерӯи барқ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон пурра таъмин карда шуд. нерӯгоҳи барқи обии хурди Тоҷикистон ташкилоту идора ва аҳолии ноҳияи Мурғобро пурра бо барқ таъмин мекунад. бояд тазаккур дод ки сокинони ин ноҳияи дурдасти мамлакат дар самти дастрасӣ ба нерӯи барқ танқисӣ доштанд ва бо мавриди истифода қарор додани нерӯгоҳ мушкили чандин солаи онҳо бартараф шуд. ин рӯйдод аз ҷиҳати дигар хотирмон ва муҳим аст ки он дар баландии зиёда аз 3,5 метр сохта ба истифода дода шудааст. ба таъкиди пешвои миллат, ҳукумати кишвар дар баробари бунёди нерӯгоҳҳои барқи обии нав ба масъалаи барқарор намудани иқтидорҳои мавҷуда таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. зеро дар ҳолати таҷдид кардани як қатор нерӯгоҳҳо ки солҳои тӯлонӣ фаъолият карда истодаанд, самаранокии истеҳсолии онҳо коҳиш меёбад. бояд қайд кард ки аллакай дар нерӯгоҳи барқи обӣ вазоб як ин агрегатҳои вай аз нав таҷдид шуданд ва иқтидори он ба 2 мегаватт зиёд карда шуд. инчунин дар нерӯгоҳи барқи обии Сарбанд аллакай таҷдиди барқарорсозии агрегатҳои он оғоз гардиданд ва 2 агрегати он аллакай аз таъмиру таҷдид баромаданд ва иқтидори онҳо бо 10 мегаватт зиёд шуд. инчунин таҷдиди барқарорсозии нерӯгоҳи барқи обии Қайроқум оғоз гардидааст ва дар солҳои наздик он пурра аз нав таҷдид мегардад ва иқтидори он ҳам бояд зиёд шавад. баъди таҷдиди пурра тавоноии иншооти амалкунанда нисбат ба ҳаҷми воқеии имрӯзаи онҳо дар маҷмӯъ 840 мегаватт афзоиш меёбад. тавре дар паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардид, соли ҷорӣ мо на танҳо барои ноил шудан ба истиқлолияти энергетикӣ қадами устувор гузоштем, балки бори аввал дар 27 соли соҳибистиқлолии кишварамон 2 соли охир мардуми мамлакатро пурра бо барқ таъмин намуда дар ҳаҷми қариб 3 миллиард киловаттсоат нерӯи барқ содирот кардем. 28 марти соли 2018 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд хатти интиқоли барқи 220 киловолтаи айни рӯдакӣ ва зеристгоҳи барқии рӯдакиро баъди таҷдиду навсозӣ дар доираи лоиҳаи ҷорӣ намудани ҳисобкунии як лухти таҳвили барқ ва беҳтаргардонии низоми интиқоли барқ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки имкон аст тавассути зеристгоҳи рӯдакии шаҳри Панҷакен минбаъд ба вилояти Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон барқ содирот гардад ва аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон нерӯ интиқол ёбад. ёдовар мешавем ки хатти интиқоли барқи мазкур аз зеристгоҳи айнӣ дар ноҳияи айнӣ шурӯъ гардида то ба зеристгоҳи барқии рӯдакӣ воқеъ дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд ба анҷом мерасад. бо мавриди истифода қарор гирифтани хатти интиқоли барқи нави 220 киловолта ва таҷдиду навсозии зеристгоҳи рӯдакии шаҳри Панҷакент мушкилоти муштариёни минтақа комилан аз байн бардошта шуда, муассисаву корхонаҳои саноатӣ пурра бо барқи хушсифату боэътимод таъмин мегарданд. баъди барқарорсозии иқтидори зеристгоҳи рӯдакӣ 2 маротиба зиёд шуда, эътимоднокии кори таҷҳизоти он баланд, талафоти барқ паст ва сифати интиқоли нерӯи барқ беҳтар гардид. ба таъкиди коршиносони байналмилалӣ, ибтикороти сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бунёду навсозии иншооти гидроэнергетикӣ паёмади шуҷоати фитрӣ, истеъдоди камназири кишвардорӣ, муҳаббати бепоён ба халқу ватан ва талошҳои хастанопазир барои зиндагии беҳтару шоистаи мардум мебошад, ки на фақат истиқлолияти энергетикии мамлакатро таъмин мекунад, дар иқтисодиёти миллӣ ҷаҳишҳо ва пешрафтҳои беназирро ба амал меоварад, балки ба сифати ғояи ҳаётбахши умумимиллӣ
وحدت و اتحاد خلق تاجیکستان را از عظمت و پایداری بیشتر برخوردار می نماید. یک سال سیاست، اقتصاد، صنعت، کشاورزی، انرژتیکا، معارف و فرهنگ در تمام حیات خواجگی خلق مملکت کاملا صحیفه‌های نوی رشد و ترقیات باز کرد. این سال در برابر دستیاب شدن آرمان و هدف‌های چندین ساله در بخش‌های سیاست خارجی و انرژتیکا و آب از لحاظ اقتصادی هم برای تاجیکستان سالی با قرار بود. از نگاه کارشناسان کشوری ما در این مدت توانست که رشد استوار اقتصادی ملی را تامین نموده با نشان دهنده‌های معین گردیده ماکرو اقتصادی نایل گردد. طبق تحلیل و بهاگذاری یک سال اخیر مجموع محصولات داخلی نسبت به سالهای قبلی رشد کرده حصه صنعت در ترکیب آن افزایش یافته است و در این برابر درآمدناکی اهالی 11% بالا رفته به همین شیوه نشان دهنده‌های مهاجرت اهالی به طرز چشمرس 25% کاهش یافته است. طوری گفته می شود ناوابسته از وضع اقتصادی جهانی و گیرودارهای ابرقدرتان که البته به اقتصادی ما نیز بی تاثیر بودن نمی تواند نشان دهنده‌های اساسی صحابی در مملکت تامین گردیده نقشه‌ها مساعد عملی کرده شدند. از اینجاست که در این دوره رشد مجموع محصولات داخلی تا سطح 7.3% بالا برداشته شده، تورم در سطح 5.4% نگاه داشته شد. به اندیشه تحلیلگران دوام یک سال افزایش یافتن سطح طلبات، بالاروی نرخ‌ها در بازار جهانی اشیا و فلزات، بهتر گردن مناسبت‌های تجارتی و اقتصادی کشورهای همسایه، اینچنین عملی گردن نقشه و تدبیرهای حکومت جمهوری در سمت تجدید و برقرار نمودن اقتدارهای موجوده و تأسیس کارخانه‌های نوی صنعتی برای رشد ساحه اقتصادیات کشور مساعدت اساسی نمود. تنها در ادامه 4 ماه سال 2018 نشان دهنده‌های ساحه‌های کلیدی که بر اقتصادی ملی تاثیرگذارند افزایش یافته، حجم محصولات صنعتی نسبت به همین دوره سال 2017 13.4%، کشاورزی 6.6%، مبلغ گذاری به سرمایه اساسی 18%، حجم عمومی گردش سودا 13.8% و خدمات رسانی پولاکی 1.9% افزایش یافته. به همین شیوه در ماه‌های بعدی نیز تمایلی بالاروی در این بخش‌ها به قید گرفته شده است. چون سالهای قبلی صنعت یکی از موقع‌های اساسی را در تامین رشد اقتصادی ملی و ترکیب مجموع محصولات داخلی اشغال نمود. سال 2018 نیز هدفات در راه گذشت به نظام ایندوستریالی اگراری جدی روی دست بودند و صنعتچیان مملکت در این سمت به موفقیت‌های چشمرس نائل گردیدند. مثلا در این سال از 20 نمگوی مال و محصولاتی به صادرات نگرانیده شده، افزایش استحصالات 15 نمگوی آن تامین گردید که این موفقیت اقتدار صادراتی مملکت ما را بیشتر و امکانیت‌ها را برای عوض نمودن محصولات وارداتی با مال و کالای خودی بیشتر کرد. در 11 ماه سال 2017 حجم استحصال محصولات صنعتی 18 میلیارد و 577.5 میلیون سومانی را تشکیل نموده بود، ولی پس از یک سال تا ماه نوامبر سال 2018 آن به 21 میلیارد و 928.9 میلیون سومانی برابر شد. این نشان داد 2 میلیارد و 951.4 میلیون سومانی نسبت به سال قبلی بیشتر بوده است. 15 سال پیش حجم محصولات صنعتی تاجیکستان همگی 4.5 میلیارد سومانی را تشکیل می‌داد. سال گذشته این رقم از 20 میلیارد گذشت و سال 2018 اطمینان کامل دارم که حجم محصولات صنعتی تاجیکستان از 23 میلیارد سومانی زیاد می‌شود. این معنای آن را دارد که از سال 2000 سر کرده منتظم حجم محصولات صنعتی تاجیکستان افزوده ایستاده است و به حساب فایز اگر گیریم همساله رشد صنعت بیش از 20% را تشکیل داده است در همین 15 سال اخیر. طور کارشناسان میگویند استفاده ثمرناک ذخیره و امکانیت‌های موجوده و تطبیق تکنولوژی اینوواسیونی در استحصالات ساحه صنعتی جمهوری امکانیت فراهم آورد که حجم استحصال محصولات صنعتی نسبت به دورنمای نشان دهنده‌های ماکرواقتصادی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2018-2028 که در سال 2018 مبلغ 21 میلیارد و 347.7 میلیون سومانی پیش بینی گردیده بود، هنوز در ماه 11 سال بر زیاد عملی گردیده به 118% مقررات رسانیده شود. یعنی تدبیرهای پای در هم و توجه پیوسته به ثمرآور و نقشه ها هدف رس عملی گردیده ایستادند. همین گونه غمخوری‌های پیوسته همه سال از ثمر می‌آورد. از این رو تنها دوام 3 سال اخیر حصه ساحه صنعت در مجموع محصولات داخلی از 15.2 تا 17.3% افزایش داده شد و این رقم‌ها در سال‌های بعدی بیشتر بالاتر خواهند رفت، زیرا علاقه صنعت‌کنونی مملکت همچون هدف چهارم استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان شکل گرفت. برای مثال تا سال 2030 باید حصه ساحه صنعت در مجموع محصولات داخلی تا به 22% رسانیده شود. این اقدام امیدها را به آن قوی‌تر می‌کند که از حساب استحصالات وطنی، مال‌های اساسی خوراکواری، اسباب‌های روزگار و مسائل ساختمانی، حجم واردات مواد غذایی از خارج کشور در دوام 3 سال اخیر قریب 3 میلیارد سومانی یا 31% کاهش خواهد یافت.
дар давоми соли 2018 рушди саноат дар ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ таъмин гардида ҳафзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар вилояти Суғ 108.5%, вилояти Хатлон 111.9%, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 108.3%, шаҳри Душанбе 118.9% ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 127.6%-ро ташкил дод. дар соли 2018 низ таваҷҷӯҳи асосӣ ба роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти воридотӣ вазкунанда ва ба содирот нигаронидашуда равона гардида буд. таъсиси коргоҳҳои нави истеҳсоли хурду бузург дар саросари мамлакат тавонист ки ормонҳоро дастрастар кунад. масалан дар соли 2018 мамлакати мо тавонист ки ба пуррагӣ воридоти маҳсулоти бастубанди тиббӣ, косметологӣ ва истифодаи гигиенаи шахсиро аз хориҷ қатъ намуда талаботи худиро бо иқтидорҳои ватанӣ қонеъ намояд. дар ин сол дар ноҳияи Данғара корхонаи Farmtex мавриди истифода қарор гирифт ки дар маҷмӯъ 13 номгоҳи маҳсулоти зикр гардидаро истеҳсол мекунад ва дар баробари бароварда намудани эҳтиёҷоти худи имконияти содиротро ҳам дорад. дар ин корхона ду нави маҳсулот маводҳои бастубанди тиббӣ ва истифодаи гигиенаи шахсӣ дар асоси коркарди саноати пахта истеҳсол гардида тибқи таҳлили мутахассисон айни замон талабот ба чунин нави маҳсулот дар бозори дохилу хориж зиёд аст. корхона дар як шабонарӯз имконият дорад ки 2000 килограмм пахтаро коркард карда дар доираи стандартҳои ҷорӣ дар навбати аввал пахтаи гигроскопии сафедкардашударо омода намуда сипас пахтаи тиббӣ, пахтаи стоматологӣ дар шакли тампон, салфеткаҳои пахтагӣ удокагӣ, пахта ва навъҳои гуногуни бинти тиббии тамизшуда ва лейкопластро истеҳсол намояд. дар ин баробар дар зарфи як сол истеҳсоли маҳсулоти нави саноатӣ ҳамсони халта, риштаи полипропиленӣ, маҳсулоти нарми бомпӯшии сурмаи металлӣ, мошинҳои кишоварзи ядак, автобус ва бозичаҳои кӯдакона ба роҳ монда шудааст. дар ин сол ҳамчунин марҳилаи дуюми корхонаи азими ҷунтаи Данғара Синсулу текстил ба истифода дода шуд ки аслан маҳсулоти содиротиро тавлид мекунад. иқтидори истеҳсолии навбати дуюми маҷмӯаи насоҷӣ наздик ба 15 000 тонна коркарди саноатӣ нахи пахта ва истеҳсоли 12 000 тонна ришта дар як сол буда мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани он қадами устувор дар роҳи рушди истеҳсоли ватанӣ инчунин фароҳам овардани ҷойҳои зиёди кории нав арзёбӣ мешавад. имрӯз маҳсулоти истеҳсолшуда дар маҷмӯаи насоҷӣ ба Федератсияи Россия, Чин, Туркия, Беларусия ва Қирғизистон содирот мешавад. ҳамзамон корхонаҳои бофандагӣ мамлакатро бо ришта таъмин менамояд. дар ин давра дар мамлакат ҳаҷми истеҳсоли консерваи гӯшти 4,7, асфалт 140,1, қолин ва маҳсулоти қолини 115,6, семент 124, ангишт 103,7 ва трансформатор 119,2% афзоиш ёфта, рушди воқеии соат тибқи дурнамо таъмин гардид. кишоварзӣ аз бахши дигари муҳими иқтисоди миллист ки нақши асосиро феълан дар таъмини амнияти ӯзуҳаворӣ ва шуғулнокии аҳолӣ мегузорад. дар саросари кишвар аслан ин соҳа рушд кардааст ва мардум машғули кор дар саҳроянд. дар соли 2018 ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ ба 21,3 миллиард сомонӣ баробар гардидааст ва ин ҳам дар ҳолест ки ин нишон дод дар соли 2000 ҳамагӣ 7,4 миллиард сомониро ташкил медод, яъне 3 баробар болоравӣ. бо мақсади таъмин намудани пешрафти соҳаи кишоварзӣ ва ҳифзи амнияти ӯзуҳаворӣ аз ҳисоби лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ ва буҷети давлатӣ дар давраи соҳиби истиқлолӣ беш аз 12 миллиард сомонӣ равона карда шудааст. аз ин ҷост ки ҳамасола дар кишвар нишондиҳандаҳои соҳа афзоиш ёфта, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ боло рафта истодааст. тибқи маълумотҳои оморӣ дар 9 моҳи соли 2018 истеҳсоли ғалладонагиҳо ба 752,872 тонна, картошка 453,349 тонна, сабзавот 128,506 тонна, полезӣ 428,935 тонна, мевагӣ 179,175 тонна расонида шуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта истеҳсоли маҳсулотҳо мутаносибан аз 0,6 то 58,7% зиёд гардидааст. барои беҳтар намудани таъминоти аҳолӣ бо сабзавоти тару тоза дар гармхонаҳои доимо амалкунандаи хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамоавии ҷумҳури соли 2018 дар майдони 65 аз 120 гектар кишти сабзавот гузаронидаанд ки тибқи маълумоти моҳи сентябр аз ин ҳисоб 1409 тонна маҳсулоти сабзавотӣ аз ҷумла помидор, бодринг ва дигар сабзавотҳои истеҳсол шуда ба бозорҳои истеъмолии кишвар пешкаш намуданд ки нисбат ба соли гузашта 73 тонна зиёд мебошад. аҳли зама дар ин давра тавонистанд ки бахусус дар самти парвариш ва истеҳсоли картошка ва нишондиҳандаҳои чашмрас ноил гардиад дар танзими нархи ин нави маҳсулот ҳиссагузор бошанд. кишоварзони мамлакат имсол дар масоҳати 50302 гектар замин картошка парвариш карданд ки то ба 200 центнер аз ҳар гектар ҳосил ба даст оварда истоданд. ин рақамҳо нисбат ба соли қабле 10 центнер аз ҳар гектар бештар будааст. ба ҳамин зайл то охири сол 975 000 тонна картошка ҷамъоварӣ гардид ва ин нишон дод дар маҷмӯъ
147,000 тонна аз эҳтиёҷоти умумии бозори дохилӣ бештар мебошад. дар баробари муваффақиятҳо ба ақидаи коршиносон бояд ҳамчунин корҳои самаранок истифода бурдани замин ва гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида ва аз худкунии заминҳои нав, баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳо ва рушди соҳаи тухмипарварӣ, зиёд кардани маҳсулоти гармхонаҳои доиму амалкунанда ва шумораи сардхонаҳо барои нигоҳдории меваю сабзавот оид ба беҳтар намудани таъминоти бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти босифати кишоварзӣ ва афзун намудани ҳаҷми содироти маҳсулоти он чораҳои қатъӣ андешида шавад. ҳамин гуна як соли дигар барои тоҷикистони соҳиби истиқлол пур аз рӯйдод, воқеа ва дастовардҳои муҳим буд, зеро ҳадафу оромонҳо дар роҳи ободии ватан ҷиддию камилан. муҳимтарин бахшҳои иқтисоди миллӣ дар ин давра рушди воқеаи худро таъмин намуда, имконияту заминаро барои густариши минбаъда фароҳам оварданд. аз ин ҳам ҷиддитар боз дар соли 2019 ва дигар солҳо нақшаҳо рӯй дастаст ки дар доираи стратегияи миллии рушди тоҷикистон ва дигар барномаву тадбирҳо амалӣ гардида ояндаи дурахшони мардуми тоҷик ва рушду нумӯи тоҷикистони мустақилро таъмин хоҳад кард. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар сохтори ҳукумат соҳаи афзалиятнок ба шумор меравад, зеро саломатии ҷомеа бойгарии асосии давлат аст. бо назардошти ҳамин нукта маблағгузории соҳа аз миллионҳо сомонии соли 2006 дар соли 2018 ба миллиард сомонӣ расонида шуд. натиҷа ҳамин аст ки нишондиҳандаҳои сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар 12 моҳи соли 2018 хеле беҳтар шудааст. باید قید نمود که در سال 2006 برای مؤسسه‌های ساحه تندرستی 112 میلیون و 676 میلیون سومانی جدا گردیده است که این رقم در سال 2018 از میلیون به میلیارد رسید، یعنی که به 1 میلیارد 550 میلیون و 900 هزار سومانی رسیده است که نسبت به سال 2006 14 مراتب زیاد میباشد. имрӯз дар ҷумҳурӣ барои хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ аз ҷониби давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. бо назардошти ин дар соли 2018 табибони тоҷик тавонистанд шумораи нафаронеро ки барои ташхису табобат қаблан ба берун аз ҷумҳурӣ муроҷиат мекарданд коҳиш диҳанд, зеро соли 2018 вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон барои 14 иншооти сохташавандаи соҳа 18 миллион сомонӣ равона намудааст. маблағи пешбинишуда дар 8 иншооти соҳаи тандурустии вилояти хатлон ба маблағи 11 миллиону 900 ҳазор сомонӣ, як иншоот дар вилояти суғд ба маблағи 600 ҳазор сомонӣ, ду иншоот дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва ноҳияҳои минтақаи рашт ба маблағи 1 миллион сомонӣ, се иншоот дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ба маблағи 4 миллиону 300 ҳазор сомонӣ ва барои корҳои лоиҳакашии солҳои минбаъда 200 ҳазор сомонӣ маблағ рост меояд. ҷойзикр аст ки дар ҷумҳурӣ дар заминаи ба роҳ мондани ҷарроҳиҳои бартарафнамоии нуқсонҳои вазнини модарзодии дил, ҷарроҳиҳои мураккаби дилу рако, иваз намудани буғуму косурон ва зону ба буғуми сунъӣ, усулҳои нави ҷарроҳӣ дар чашм, пайвандсозии қарния, ҷарроҳиҳои ҷоғурӯ, инчунин амалиёти пайвандсозии гурда ва ҷигар сабаб шуд ки табибони тоҷик дар ҷаҳон ном бароранд. ҳолонки 10-15 соли охир барои табобати ин гуна бемориҳо дар ҷумҳурӣ қариб ягон имконият набуд. дар иртибот ба ҳамин дастовардҳои соҳаи тиб имрӯз шаҳрвандони як қатор давлатҳои осиёи марказӣ ва аврупо барои ташхису табобат ба табибони тоҷик муроҷиат менамоянд. яке аз дастовардҳое ки дар соли 2018 маркази пайвандсозии илм ва бофтаҳои инсон доштанд, ин пайванди мағзу устуғон буд ки хушбахтона 6 та бемор дар ин сол ба ин беморҳо пайванди амалиёти пайванди мағзу устуғон гузаронида шуд. амалиётҳои ҷарроҳие ки гузаронида шуданд ашон бо муваффақият буданд, беморҳо розӣ буданд ва инчунин мо метавонем ки дар оянда тамоми ин беморҳое ки масалан ба хориҷ муроҷиат мекунанд метавонанд ки ба маркази пайвандсозӣ муроҷиат кунанд ва табобати худро бигиранд. як навоварии дигарам ин буд ки барои донорое ки гурда пайвандҳои гурда мешуд, доноро мо бо тарзи амали боз, яъне ки амали кушода буд, нефректомияшон, инам дар ин соли 2018 мо ина барои лапароскопӣ баро мондем ки алон масалан тамоми доноро гурдаҳое ки аз донор гирифта дар реципиент мечаспонем, ина бо усули лапароскопӣ, яъне ки бо дастгоҳ бо усули лапароскопӣ мегзаронем. ба иттилои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон, табибони тоҷик то имрӯз дар ҷумҳурӣ 460 амалиёти пайвандсозии гурда ва 30 амалиёти пайвандсозии ҷигарро анҷом доданд.
77 нафари онҳое ки дар тоҷикистон амалиёти пайвандсозии гурда ва ҷигар гузаронидаанд шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла аз озарбойҷон, қирғизистон, туркманистон, ӯзбекистон, лубнон, федератсияи Россия, Украина, Гурҷистон, Исроил, Испания, Аргентина, Аморати Муттаҳидаи Араб ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошанд. мусаллам аст ки дар замони муосир барои ташхису табобати беморон аз технологияи навтарини соҳа истифода мекунанд. Ба ҳамин далел ва бо мақсади истифодаи дурусти дастгоҳу таҷҳизоти замонавӣ, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2018 кормандони соҳаро ба курсҳои омӯзишӣ ҷалб намуд. Такмили ихтисоси мутахассисон имкон дод хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтар гардад, мегӯянд масъулин. донишкадаи таҳсилоти баъдидипломии кормандони соҳаи тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи дастуру супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2018 547 давраи таълимиро ба анҷом расонид, ки дар он зиёда аз 3447 нафар кормандони тиббию фарматсевтӣ таҳсили илм намуданд аз рӯи 53 тахассуси тиббӣ ва фарматсевтӣ. бояд ҳаминро қайд намоям, ки барои дар он таҷҳизотҳои муосире ки ба ҷумҳурӣ дар соҳаи тандурустӣ ворид мешаванд, як қатор курсҳои нав таҳия гардиданд, давраҳои таълимӣ, барномаҳои таълимӣ таҳия намуда тасдиқ шуданд ва имрӯз он давраҳои таълимие ки барои тайёр намудани мисол мутахассисоне ки дар анамин таҷҳизотҳои муосир кор мекунанд ҷавобгӯ мебошанд. бо вуҷуди дастовардҳо камию костагиҳо низ дар фаъолияти ин соҳаи муҳим ба чашм мерасад, аз қабили нарастани иншооти тиббӣ дар ҳамаи минтақаҳои мамлакат. ба хотири ҳалли ин мушкилӣ соли 2018 дар як қатор шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ иншооти нави тиббӣ сохта шуда, ҳамчунин марказҳои саломатӣ ва беморхонаҳо бунгоҳи тиббӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуданд. аз ҷумла соли 2018 танҳо бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон ва шаҳри Душанбе 4 иншооти тиббӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ба маълумоти мавҷуда чанд соли қабл 99.9% маводи доруворӣ ва молҳои тиббӣ аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурӣ ворид карда мешуд. дар натиҷаи тадбирандешиҳои масъулин ки дар пайи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии сиёсии мамлакат амалӣ карда шуданд, ин нишондиҳанда дар соли 2018 аз 10 то 15% коҳиш ёфтааст. айни ҳол бигем 35 корхонаи дорусозӣ, корхонаи истеҳсоли маводи доруворӣ ва молҳои тиббӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доранд, ки зиёда аз 250 номгӯи маводи дорувориро ино истеҳсол мекунанд. фаъолияти пурсамари истеҳсолкунандагони ватании маводи доруворӣ ва молҳои тиббӣ имконият дод, ки имрӯз дар кишварамон ба миқдори 10-15% воридоти маводи дору ва молҳои тиббӣ аз хориҷи кишвар коҳиш ёбад. дар ҷумҳуриямон истеҳсол маводҳои инфузионӣ аз он ҷумла маҳлули рингер, маҳлули натри хлор, маҳлули глюкоза ёки декстроза ки истеҳсоли онҳо ба роҳ монданд, зиёда аз қариби 50% талаботи муассисаҳои табобатию ҳам аз тарафи аҳолии кишвар онҳо таъмин мекунанд. мувофиқи ҳисоботи хадамоти назорати давлатии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ давоми соли 2018 аз муомилот қариб 127 тонна маводи доруворӣ, молҳои тиббӣ, маводи ороишиву гигиенӣ ва ғизои кӯдаконаи муҳлати истифодаашон гузашта бе сертификати мутобиқат ва ба талабот ҷавобгӯ набуда гирифта несту нобуд карда шудааст. аз ин ҳисоб қариб 95 тоннаи онро маводи доруворӣ ташкил медиҳад. қариб 40 тоннаи маводи дорувории гирифта шуда маводҳои муҳлати истифодаашон гузашта мебошанд. аввалин маротиба вируси норасоии масунияти одам дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1991 ба қайд гирифта шудааст. бо назардошти ин худи ҳамон сол ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии пешгирӣ ва мубориза бар зидди бемории вируси норасоии масунияти одамро ташкил намуд. новобаста ба тадбирҳои андешидашуда айни замон ба 100 000 аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон 115 нафар гирифтори бемории вируси норасоии масунияти одам рост меояд. ба иттилои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, айни ҳол бо вируси норасоии масунияти одам дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 7951 нафар зиндагӣ мекунанд. аз соли 1991 то ин ҷониб аз ин беморӣ дар ҷумҳурӣ тақрибан 2500 нафар ба ҳалокат расидаанд. ба маълумоти Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ, айни замон дар ҷаҳон наздик ба 36 миллион нафар гирифтори бемории вируси норасоии масунияти одам мебошад.
این بیماری در سالهای 80 عصر 20 پیدا شده. تا امروز از این ویروس حدود 40 میلیون نفر فوتیدند. با توجه به اینکه سلامتی جامعه بایگری اساسی دولت است، در سال 2019 مبلغ گذاری سوحه باز هم بیشتر خواهد شد. وابسته به این کارمندان سوحه تندرستی نیز تلاش خواهند کرد که سطح و صفت خدمترسانی طبی به اهالی را باز هم بهتر و خوبتر نمایند. соли 2018 дар баробари дигар бахшҳои хоҷагии халқи мамлакат марҳилае буд барои рушди соҳаи маориф дар мамлакат. дар ин сол таҳти таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбари давлат дар низоми таълиму тарбияи кишвар дигаргуниҳои чашмрас мушоҳида гардиданд ва ин раванд шароиту имконоти илмомӯзиро дар мамлакат хеле беҳтар кард. саҳифаи нав дар рушди соҳаи маориф дар соли 2018 ифтитоҳи боз садҳо мактабу муассисаҳои томактабии бузургу замонавӣ буд ки ба ин васила дар минтақаҳои алоҳидаи кишвар масъалаи норасоии ҷойи нишаст ҳалли худро пайдо намуд. ҳанӯз то соли 2015 дар доираи як барномаи давлатии сохтумон таъмиру азнавсозии мактабҳо барои солҳои 2008-2015 масъалаи баровардани муассисаҳои таълимӣ аз хонаҳо бо харҷи 600 миллион сомонӣ пурра ҳал гардид ва аҳолии минтақаҳое ки бо ин мушкилот даст ба гиребон буданд соҳиби муассисаҳои наву замонавӣ шуданд. ҳамин гуна бунёдкориҳо дар соҳаи маориф давоми солҳои минбаъда низ идома ёфт ва тибқи маълумоти омории соли 2018 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо ҷиҳати сохтумон ва азнавсозии муассисаҳои таълимӣ зиёда аз 4 миллиард сомонӣ сарф гардидааст. бюҷети соҳаи маориф дар соли 2018 аллакай аз 4 миллиард сомонӣ гузашт ва нисбат ба соли пештар қариб 8% зиёд буд. ин аст ки дар давоми сол бо маблағгузорӣ аз сарчашмаҳои гуногун аз он ҷумла бюҷети давлатӣ ҷалби лоиҳаҳои сармоягузорӣ махсусан дар сохтумону азнавсозӣ муассисаҳои соҳаи маориф мо дастовардҳо доштем. бо истифода аз сарчашмаҳои гуногун дар соҳаи маориф зиёда аз 150 муассисаҳои гуногун биноҳои алоҳида дар назди муассисаҳои таълимӣ сохта ва истифода дода шуданд. бо мақсади ворид намудани воситаҳои иттилоотиву иртиботӣ ба раванди таълим соли дуюм аст ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аттестатсияи хатм бо истифода аз воситаҳои иттилоотиву иртиботӣ ба роҳ монда шуд. хушбахтона дар муддати 5 соли охир тибқи талаботи барнома ки ба як камтар 15 нафар хонанда рост меомад, барнома пурра иҷро гардид ва имрӯз бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи давлатии амалӣ намудани технологияи иттилоотии коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2018 ва солҳои 2022 ба таб расид. баҳри баланд бардоштани дониши хонандагон ва ҷалби онҳо ба илмомӯзӣ имрӯз дар кишвар фаъолияти 84 муассисаи таҳсилоти иловагӣ ба роҳ монда шудааст ки дар онҳо 1524 маҳфил амал менамоянд. ҳамзамон дар муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ ҷиҳати омӯзиши забонҳои хориҷӣ ва технологияи компютерӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад ва то ин муддат марказҳои мазкур ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. асосан кору фаъолияти марказҳои таҳсилоти иловагӣ ин ҷалб кардани хонандагон фориғ аз дарс аст. нисбати 5 соли охир гиремагар кору фаъолияти марказҳои таҳсилоти иловагӣ дар сатҳи хуб ба роҳ монда шудааст. тибқи нақшаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии ташкилоти юнисеф дар 8 муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ синфхонаҳои инноватсионӣ ба истифода дода шудааст. айни замон дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру деҳоти мамлакат мушкилоти норасоии китобҳои дарсӣ қариб ки ба пуррагӣ ҳалли худро пайдо кардааст ва дар ин замина шароити таълим низ беҳтару хубтар гардид. бояд қайд кард ки дар 10 соли охир яке аз дастовардҳои асосии вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ин таъсиси мактаби муаллифон аст. бояд қайд кард ки аз соли 2000 то ин ҷониб тамоми китобҳои дарсие ки дар муассисаҳои таълимии ҷумҳурии тоҷикистон хонандагон дар онҳо таҳсил менамоянд, ҳамаи адабиёти таълимии онҳо тавассути муаллифони худи тоҷикистонӣ ба роҳ монда шуда. имсол бо ташаббуси вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон аллакай тарҷумаи китобҳои дарсӣ ба забони русӣ, ба забони ӯзбекӣ, ба забони қирғизӣ шурӯъ шуд.
خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی میانه و عالی کشور در دوام سال 2018 توانستند که در المپیادهای بین المللی از فن‌های مختلف اشتراک کرده 257 مدال از جمله 56 طلا، 90 نقره و 111 مدال برنجی را به دست دارند که این موفقیت‌ها نسبت سال 2017 92 مدال از جمله 22 طلا، 33 نقره و 37 برنجی زیاد میباشد. برای رشد حرکت المپی در جمهوری تاجیکستان نمادهای گوناگون المپیاد به راه مانده شده است. اگر سالهای پیش در جمهوری همگی یک المپیاد فعالیت کرده باشد، عین زمان 12 المپیاد فعالیت می نماید. بغیر از المپیادهای فنی که ما بین خوانندگان برگزار میکنیم، در سمت دریافت لیاقتمندی کودکان نیز المپیادها به راه مانده شده است. برای تطبیق برنامه دولتی تکمیل تعلیم و آموزش زبان انگلیسی و روسی در جمهوری تاجیکستان، المپیاد سپلینگ بی به راه مانده شده است و همزمان برای تکمیل دادن و دریافت خوانندگانی که امروز در سمت اختراع کاری، نوشتن لایحه‌ها شوق و رغبت دارند نیز 2 المپیاد به راه مانده شده است. این المپیاد اینتکس، المپیاد لایحه‌ای اختراع کاری اینتکس برای خوانندگان مکتب‌های پرزیدنتی و لیسه‌ها برای خوانندگان بالایقت و همچنین المپیاد لایحه‌ای اختراع کاری برای خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلاتی عمومی باشد. معارف پایه اساسی دولت بوده، از رشد و نموی آن آینده تمامی ساحه‌ها وابستگی دارد. از این رو توجه به بخش مذکور همه ساله زیاد گردیده افتتاح 10 مؤسسه‌های زمانوی و دیگر امکانیت‌ها سطح تعلیم و تربیت را در کشور بالاتر می‌برد. همین گونه غمخوری در آینده نیز با همین شکل و شیوه ادامه یافتد. در این زمینه نظام تحصیلاتی تاجیکستان به پیشگام‌ترین نظام‌های جهانی همقدم خواهد شد. فرهنگ از واسطه‌های مهمی معرفی کننده دولت و ملت دانسته می‌شود. بهوده نیست که اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فرهنگ را جوهری هستی ملت نامیده‌اند. همین جوهری تاجیکانه در سال 2018 نیز مراتب دیگر تاجیکستان را به جهانیان معرفی نمود. اشاره ما به شامل شدن چکن، مالی صرف تاجیکانه بر روی خط میراث فرهنگی غیرمادی بشریت میباشد که در جلسه سالانه کمیته حفظ میراث فرهنگی غیرمادی یونسکو، اداره علم و فرهنگ سازمان ملل متحد در موردی صورت گرفت. جمهوری تاجیکستان بعد تلاش‌های 5 ساله به این دستاورد مشرف گردید. فرهنگیان کشور بر روی خط میراث فرهنگی غیرمادی بشریت پذیرفته شدن چکن را از دستاوردهای مهم ساحه در سال 2018 عنوان می‌کنند. از جمهوری تاجیکستان تا به امروز در این فهرست علاقه ما 4 نامگویی داریم، 4 حجت، 4 پرونده یا 4 نامیناسیون داریم. اینها نامیناسیون چکن که امسال وارد شد، نامیناسیون آش پلاو، نامیناسیون نوروز مشترک با 11 کشور دیگر و همچنین نامیناسیون 6 مقام که یک جایه با جمهوری ازبکستان سال 2008 ثبت نام شده است. از جانب جامعه جهانی اعتراف گردیدن میراث تاریخی و فرهنگی ما در عین زمان اعتراف تاجیکان همچون ملت تمدن ساز و فرهنگی می باشد. از پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی مملکت. برای اهل فرهنگ و هنری مملکت افتتاح نخستین اگریگات نیروگاه برقی آبی راغون واقعه فرحبخش و خاطرمان بود. وابسته به این اهل صنعت و هنر در روزهای به استفاده دادن این انشاءات بزرگ عصر هم در محلی ساختمان و هم در پایتخت کشور برنامه‌های جالب کنسرتی پیشنهاد نمودند. مورد و ذکر خاص است که در سال 2018 در صحیفه تاریخی همکاری تاجیکستان و ازبکستان مرحله نو آغاز شد. با شرافت اراده سیاسی پرزیدنت‌های هر دو دولت رابطه‌ها به سطح صفتا نو برآمدند. مناسبت‌های دوستانه از جمله در ساحه فرهنگ تحکیم یافتند. برگزاری برنامه‌های مشترک کنسرتی شام دوستی در سال 2018 که در دایره سفرهای دولتی راهبران عالی مقام دو کشور در شهرهای دوشنبه و تاشکند در سطح بلند برگزار گردیدند، برای تحکیم مناسبت‌های فرهنگی طرفین سهم باسزا داشتند و در این حاشیه در سال 2018 چندین سفرهای هنری میان دو کشور برگزار گردید. از جمله سفر هنری انسامبل دولتی خدمت نشاندهی رقصی لاله به ولایت سرخندریا
театри давлатии академии драмавӣ ба номи устод лоҳутӣ ба шаҳрҳои самарқанду бухоро, рӯзҳои фарҳанги вилояти суғ дар вилояти самарқанд, рӯзҳои фарҳанги вилояти самарқанд дар вилояти суғ, тибқи қарордод миёни муассисаи базмуро ва муассисаи узбек консерт бо ҷалби беҳтарин ҳунарпешагони тоҷик ва ҳунарпешагони узбек дар шаҳрҳои самарқанду бухоро барномаҳои консерти доир гардиданд. қисмати бештари чорабиниҳои ин сол ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бахшида шуданд. ба ифтихори соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар соли 2018 зиёда аз 60 чорабинии сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ ва 2000 чорабинии шаҳриву ноҳиявӣ ва маҳаллӣ доир гардида 106 номгӯи ҳунарҳои мардумӣ аз андоз озод шуданд. дар соли 2018 рӯзҳои фарҳанги тоҷикистон ва дигар чорабиниҳои бошукӯҳ дар Федератсияи Россия, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, давлатҳои Қатар ва Кувайт баргузор шуданд, ки ба гуфти фарҳангиён дар муаррифии санъату ҳунари миллӣ ва ташвиқу тарғиби фарҳанг дар замони ҷаҳонишавии тамаддунҳо нақши муассир доштанд. рӯзҳои фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон дар дигар давлатҳо, ки дар соли 2018 баргузор гардид, назар ба солҳои пеш бисёр бартарӣ дошт, чунки дар ин сол яъне намоиши китоб, намоиши мусаввараҳо ва инчунин мукотибаи ҳунармандон бо ҳунармандони ҳамон давлат ва якчанд созишномаҳои фарҳангӣ дар ин доир сурат гирифт. дар соли 2018 ҳамчунин рӯзҳои фарҳанги шоигарии Арабистони Саудӣ, ҷумҳуриҳои Беларус ва Туркманистон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуданд. намояндагони кишварҳои мазкур бо барномаҳои хоса ба мамлакати мо омаданд ва намунаи фарҳангу ҳунари худро намоиш доданд. бо ҳамин васила робитаҳои фарҳангӣ миёни Тоҷикистон ва дигар давлатҳои дунё боз ҳам қавитар гашт. соли 2018 театрҳои Тоҷикистон низ фаъолияти пурсамар доштанд ва асарҳои наверо, ки мавзӯъҳои доғи рӯзро дар бар мегиранд ва ба завқи тамошобӣ наздиканд, рӯи саҳна оварда шуданд. давоми соли 2018 дар 18 театри касбии кишвар 68 намоишнома рӯи саҳна омад, ки аз ин шумора 30 намоишнома ба театрҳои шаҳри Душанбе ва 38 спектакли дигар ба театрҳои дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ рост меояд. асарҳои саҳнавии соли 2018 нисбат ба соли 2017 6 адад бештар мебошад. намоишҳое ки рӯи саҳна омаданд асосан масоили мубрами замони муосир, яъне мубориза зидди терроризм, пешгирии ҷавонон аз шомил шудан бо гурӯҳҳои ифротӣ экстремистӣ, одоби оиладорӣ, муқовимат бо коррупсия ва дигар масоили доғи рӯзро фарогир буданд. аз ин шумора метавон намоишномаҳои гумроҳони Мирхоновро дар таҳияи Мингбоев ва эй ҷавонӣ ҷавонӣ меҳмон бахтӣ дар таҳияи Шавкат Халилов дар театри ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов ва оби оташи Мансур Суруш дар таҳияи Абдулқайсов, ишқи нобинои Маҷид Салим ва дили модари ниҳонӣ дар таҳияи Қурмон Собир дар театри давлатии академии драмавӣ ба номи устод Лоҳутӣ аз зумраи ин намоишномаҳо мебошад. ҳунармандони тоҷик барои иштирок дар ҷашнвораҳои байналмилалӣ ва муаррифии санъату ҳунари миллӣ ба дарёфти як қатор ҷоизаву мукофотҳо мушарраф гардиданд. сазовор гардидани 6 мақомсароёни кишвар ба шоҳҷоизаи форуми байналмилалии санъати мақом дар ҷумҳурии Ӯзбекистон дар миёни 73 давлати дунё, сазовори ҷои аввал ва медали тилло гаштани ҳунарманди сирки давлатии Тоҷикистон Шарифзода Муҳаммад дар фестивали байналмилалии сирки дар ҷумҳурии Луганск ва даҳҳо ҷоизаву мукофоти дигари байналмилалӣ дастоварҳои муҳими ҳунармандони кишвари мо дар соли 2018 мебошад. ноширони тоҷик низ дар соли ҳисоботии 2018 тавонистанд китобҳоеро ба нашр расонанд, ки дар хури ниёзи хонандагони ватанӣ буд. дар ҳамин давра ба ноширон муяссар гардид, ки дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ иштирок кунанд ва адабиёти тозанашри адибони тоҷикро муаррифӣ намоянд. аз ҷумла моҳи майи соли 2018 дар намоиши чоруми намоиши байналмилалии китоби Евроосиё 2018 дар шаҳри Остонаи Ҷумҳурии Қазоқистон ширкат варзиданд ва бори аввал дастранҷи ноширони мо бо ширкат дар ин озмуни байналмилалӣ, ки аз рӯи чанд номинатсия сурат гирифт, бо ҷоизаи беҳтарин, яъне бо гран-при шоҳ ҷоиза
сазовор дониста шуд. дар доираи барномаи давлатии рушди муассисаҳои фарҳангӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 ҳаракати корвони китоб имсол ҳам роҳандозӣ гашт. Имсол низ ин корвон дӯстдорони китобро дар саросари мамлакат бо маводи тоза таъмин кард. дар маҷмӯъ соли 2018 барои аҳли фарҳангу ҳунари кишвар соли бобарор ва самарабахш буд. фарҳангиёни мамлакат нақша доранд ки дар соли нави мелодии 2019 нақша ва барномаҳои пешбинишударо бобарор амалӣ намоянд. اعتراف بین المللی تاجیکستان در سال 2018. تاجیکستان در رده‌بندی تشکیلات بین المللی بریتیش بکپکرز سوسایتی از روی امکانیت‌های سیاحت سرگذشته و پیاده‌گردی به 10 گونه اول کشورهای بهترین جهان شامل شده موقع هفتم را اشغال نمود. департаменти давлатии штатҳои муттаҳидаи амрико оид ба масъалаҳои сайёҳӣ ҷумҳурии тоҷикистонро яке аз мамлакатҳои барои сайёҳат амну бехатар арзёбӣ карда барои сафар ба шаҳрвандонаш тавсия додааст. бино ба натиҷаҳои назарпурсии агентии таҳлилии турстати русия пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе ба қатори 10 шаҳри дар айёми баҳор барои сайёҳӣ муносиби иттиҳоди давлатҳои мустақил шомил гардид. институти таҳқиқотии иқтисод ва сулҳ Institute of Economy and Peace феҳристи нави индекси кишварҳои амниятиро интишор сохт ки дар он ҷумҳурии тоҷикистон 4 зина боло рафтааст. дар ин гурӯҳ тоҷикистон аз туркманистон, арманистон, штатҳои муттаҳидаи америка, россия, туркия ва исроил боло меистад. тоҷикистон дар ҳоле ба ин дастовардҳо ноил гашт ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як соли пурраро ба рушди соҳаи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бахшид. гузарондани чорабиниҳои таблиғотӣ ташвиқотие ки дар дохил ва хориҷи кишвар давоми як сол анҷом дода шуданд бештар барои таблиғи захираҳои сайёҳии мамлакат дар сатҳи ҷаҳонӣ таъсири мусбит расонд ва ин боз ҳам барои васеъ намудани ҷуғрофияи ташрифоти сайёҳони хориҷӣ ба тоҷикистон мусоидати ҳамаҷониба менамояд. сайёҳӣ яке аз сердаромадтарин соҳаҳои иқтисодиёт дар ҷаҳони имрӯза ба ҳисоб рафта дар аксари кишварҳои олам ба сарчашмаи асосии даромади аҳолӣ табдил ёфтааст. ба ҳисоби миёна аз ҳар $1 дар бахши сайёҳӣ сарф шуда 91 сенташ дар иқтисодиёти ватанӣ мемонад. шуғли аҳолӣ дар бахши сайёҳии ҷаҳон 277 миллион ҷойи кориро ташкил дода то соли 2022 ба 350 миллион нафар мерасад. феълан дар ҷаҳон ҳар як сайёҳ метавонад барои таъсис додани то 15 ҷойи корӣ мусоидат намояд. мувофиқи пешбинии мутахассисон сафарҳои байналмилалии сайёҳӣ то соли 2022 ба 1,4 миллиард ва то соли 2030 ба 1,8 миллиард одам мерасад. коршиносон аз ҳар ҷониб соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон кардани соли 2018-ро иқдоми муҳиму саривақтӣ барои рушди ин соҳаи сердаромад арзёбӣ мекунанд. зеро қабули барномаҳои мушаххаси давлатӣ дар ин сол ва татбиқи онҳо имконият дод ки масъулин захираҳои сайёҳии мамлакатро ба таври шоиста муаррифӣ кунанд. санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва барномаҳои қабулшуда имконият доданд ки соҳаи сайёҳӣ дар арсаи байналмилалӣ ба таври назаррас муаррифӣ гарданд ва тоҷикистон ҳамчун як кишвари сайёҳӣ аллакай аз ҷониби баъзе созмонҳои байналмилалӣ пазирифта шудааст ва диққати зиёди сайёҳони хориҷиро ба худ ҷалб намудааст. ҳамзамон дар давоми соли ҷорӣ барномаи рушди сайёҳӣ барои давраи солҳои 2018-2020 таҳия гардида аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ шуд ки ҳадафи асосии барнома ин муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ, чопи маводҳои иттилоотӣ, тарбияи кадрҳои баландихтисос, беҳтар кардани сатҳи сифати хизматрасонӣ ва мукаммал намудани заминаи меъёрии ҳуқуқи соҳаи сайёҳӣ мебошад. дар доираи соли рушди сайёҳӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як қатор имтиёзҳои андозию гумрукиро барои расидан ба ҳадафҳои дар пеш истода амалӣ кард. бо назардошти ҳамин имтиёзҳо соли 2018 инфраструктураи соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурӣ беҳтару хубтар гардид. ба иттилои кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2018 бо назардошти имтиёзҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурӣ 70 ширкати нави сайёҳӣ таъсис ва ба бозори сайёҳии мамлакат ворид шуданд. акнун шумораи ширкатҳои сайёҳӣ ба 140 адад расид.
ҳамчунин дар ҷумҳурӣ 30 хат сайри нави туристӣ ба минтақаҳои сайёҳӣ роҳандозӣ карда шудааст. яке аз дастовардҳои арзандаи кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2018 таъсиси портал ё сомонаи миллии сайёҳии тоҷикистон бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ, англисӣ, немисӣ ва испанӣ мебошад. зеро бо истифода аз ин сомона сайёҳон имкон доранд ки аз шабакаи ҷаҳонии интернет оид ба имкониятҳои сайёҳии тоҷикистон ба таври зарурӣ маълумот пайдо намоянд. соли 2018 портал ё сомонаи миллии сайёҳии тоҷикистон тавассути созмони умумии ҷаҳонии сайёҳӣ ба 158 давлати узви созмон ва 509 ассотсиатсияву созмонҳои байналмилалии узви вобастаи он муаррифӣ карда шуд ва ба ин васила бори нахуст соҳаи сайёҳии ҷумҳурӣ ба бозори ҷаҳонии сайёҳӣ ё низоми байналмилалии сайёҳӣ пайваст гардид. дар ин портал тамоми имкониятҳо ва захираҳои сайёҳии тоҷикистон ҷой дода шудааст. шуруъ аз имкониятҳои сайёҳии экологӣ, табобатӣ, солимгардонӣ, шикор, таърихию фарҳангӣ ки яке аз самтҳои афзалияноки соҳа дар кишвар маҳсуб меёбанд. инчунин сайёҳон ва меҳмонон имконият доранд ки тавассути ин портали мазкур вобаста ба имкониятҳои хизматрасонии ширкатҳои сайёҳӣ, осоишгоҳҳо, табобатгоҳҳо, меҳмонхонаҳо маълумоти аввалин дараҷаро дастрас намоянд. давре аз кумитаи рушди сайёҳии мамлакат иттилоъ доданд дар соли 2018 бо мақсади баромадан ба бозорҳои нави ҷаҳонии сайёҳӣ ва ҷалби бештари сайёҳон ширкатҳои туристии ватанӣ дар намоишгоҳҳои байналмилалии сайёҳӣ дар давлатҳои гуногуни ҷаҳон иштирок карданд. дар ин баробар дар дохили ҷумҳурӣ низ чорабиниҳои гуногун баргузор шуд. ба ин васила туризми дохилӣ дар бахшҳои алоҳида ба таври бояду шояд муаррифӣ карда шуд. ҳамчунин дар ин ҳамоишҳо проблемаҳои соҳа мавриди муҳокима қарор дода шуд. дар доираи соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар тоҷикистон масъулин аз камтарин фурсат истифода намуданд то ин соҳаи сердаромад рушд кунад. бо ҳамин мақсад дар соли 2018 бо ташаббуси кумитаи рушди сайёҳии мамлакат ва дар ҳамкорӣ бо хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба сайёҳоне ки ба тоҷикистон ташриф оварданду меоранд симкортҳои махсус дастрас гардид. ин симкортҳо бо фаъол гардиданашон маълумоти аввалияи заруриро ба сайёҳон медиҳад. ҳангоми фаъолгардонии симкортҳо дар он маълумотҳои зарурии сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон ҷойгир карда шуданд. аз ҷумла вақте ки фаъол гардонида мешавад паёмак бо 3 забон пайдо мегардад ки дар он нуқтаи ҷойгиршавӣ имкониятҳои аввалин дараҷаи сайёҳӣ мавҷуд мебошад ки ин метавонад барои сайёҳон як сабукиро ба бор орад. ҳамзамон хизматрасонии симкортҳо ба ҳар минтақае ки сайёҳ мерасад он минтақа пайдо мегардад ва имкониятҳои сайёҳӣ ба таври автоматӣ дар телефони мобилӣ пайдо мегардад ки ин фикр мекунам барои сайёҳ як осонии ҳалли кор мебошад. эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ яке аз масъалаҳои муҳиме буд ки дар соли 2018 мавриди таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дошт. ба ҳамин далел дар ин сол истеҳсоли маҳсулоти ҳунармандӣ дар хона ва фурӯши онҳо аз оғози соли 2018 аз андозҳо озод гардиданд ки ин тадбир ниҳоят муҳим буда имконият дод ки ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шавад ва ҳунарҳои мардумӣ аз нав эҳё гардад. бо назардошти он ки сайёҳӣ ва ҳунармандӣ ба ҳам пайвастагӣ доранд дар соли 2018 масъулин талош карданд ки ҳунарҳои мардумиро ба таври зарурӣ муаррифӣ кунанд. то имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 6249 нафар ҳунармандон ба ҳунармандӣ машғуланд. бояд қайд кард ки дар баробари чунин маълумотҳо аз ҷумла дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 105 мағозаҳои армуғонӣ вуҷуд доранд ки он сайёҳоне ки вориди кишвар мешаванд бевосита аз ин мағозаҳо дидан намуда ва армуғонҳои сайёҳиро харидорӣ менамоянд. вобаста ба он ки як сол барои татбиқи ҳамаи нақшаҳо дар мавриди инкишоф додани сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ кофӣ нест, бо пешниҳоди пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои 2019-2021 соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид. ин имкон медиҳад ки давоми 3 соли оянда ин соҳаҳо пешрафти чашмрас пайдо карда ба сатҳу сифати зиндагии мардум таъсири мусбӣ расонанд.
اگر در سال 2017 ورزشگران کشور از مسابقه‌های بین‌المللی به خزینه ورزشی مملکت 414 مدال وارد کرده باشند، سال 2018 این نشان داد به 433 مدال از جمله 139 طلا، 96 نقره و 198 برنجی برابر شد که نسبت به سال 2017 هم 19 مدال زیاد می باشد. яке аз нишондодҳои муҳими соҳаи варзиш дар соли 2018 ин дастоварди футболбозони навраси то 16-солаи тоҷик дар майдонҳои ҷаҳонист ки барои мардуми шарифи тоҷикистон тӯҳфаи арзишманд ба ҳисоб меравад. қобили қайд аст ки чемпионати осиё оид ба футбол байни наврасони то 16 сола дар ду марҳила бо иштироки 45 кишвари қитъаи осиё баргузор гардид ва марҳилаи ниҳоии он моҳҳои сентябр-октябри соли 2018 дар малайзия бо иштироки 16 даста аз кишварҳои қитъаи осиё баргузор шуд. футболбозони тоҷик дар ин мусобиқаи муҳим сазовори ҷои дуюм гардида ба ҷоми ҷаҳон оид ба футбол байни наврасони то 17 сола ки соли 2019 дар кишвари Перу баргузор мегардад рохат гирифтанд. ин танҳо яке аз дастовардҳои варзишгарони хушноми тоҷик дар соли 2018 буд. комёбии мондагори дигари соли 2018 ин маротибаи сеюм қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо гардидани варзишгари тоҷик аст. хушқадам хусравов дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри бухарести руминия баъд аз саидмумин раҳимову берӯзи хоҷазода ливои қаҳрамониро парафшон намуд. дар ин мусобиқот варзишгарони тоҷик аз намуди самбои размӣ дар ҳайати даставӣ дар байни 83 давлати дунё баъди Россия ва Гурҷистон сазовори ҷойи сеюм гардиданд ва дар маҷмӯъ ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон муяссар гардид ки бо 4 медал ба ватан баргарданд, вале аз ҳама муҳимаш медали тиллои хушқадам Хусравов буд. маротибаи аввал Саидмумин Раҳимов дар соли 1975 қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо гардид. ин дастоварди ҷаҳон паҳлавони тоҷикро соли 2017 Берӯз Хоҷазода такрор кард. бо гузашти ҳамагӣ як соли дигар паҳлавони дигари тоҷик Хушқадам Хусравов ба ин муваффақияти бузург ноил гардид. ин маънии онро дорад ки варзиш дар Тоҷикистон тадриҷан рушд мекунад. ҳарифи аввали ман ин аз давлати Доминиканс буд ва ҳарифи дуюми ман ин аз давлати Булғористон буд ва ҳарифи сеюми ман ин аз давлати Гурҷистон буд ва бо охирини ниманиҳои ман ин бо варзишгари украинӣ баргузор гардид ки ман хушбахтона ӯро мағлуб намудам ва бо охирини ниҳоӣ баромадам. бо охирини ниҳои ман ин варзишгари пуртаҷрибаи русиягӣ буд ки ман ӯро бо ҳисоби 2-1 мағлуб намудам ва унвони олии чемпиони ҷаҳон ва медали тиллоро ба даст овардам. мояи ифтихору сарфарозист ки давоми соли 2018 дар ҳама намудҳои варзиш пешравию муваффақиятҳо зиёд буданд. варзишгарони тоҷик тавонистанд бо ҷасорату матонати қавӣ дар мусобиқаҳои варзишии байналмилалӣ дастболо гарданд ва парчами миллиро дар арсаи ҷаҳон баланд бардоранд. маз дар заминаи дастгирӣ, ғамхӯрӣ ва рушди соҳаи варзиш дар кишвар орзуи варзишгарони тоҷик амалӣ гардида истоданд ва қобили зикр аст ки имсол ба хазинаи варзишии кишвар 433 медал аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ворид гардид ки 135 маротиба ба ифтихори варзишгарони тоҷик парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барафрохта шуд ва суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо дод. танҳо соли 2017 дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба маблағи 175 миллион сомонӣ 300 иншооти соҳаи варзиш сохта ба истифода супорида шуд. соли 2018 бошад 230 иншооти муосири варзишӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. шумораи умумии иншооти варзишӣ дар зарфи 10 соли охир, яъне солҳои 2008-2018 сохта шуда ба зиёда аз 9300 адад расидааст. ҷиҳати оммавӣ гардонидани варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ҳукумати мамлакат ҳамеша даст ба кор аст ва то ин муддат дар ин самт муваффақиятҳо низ назаррасанд. шаҳодати ин гуфтаҳо таъмиру навсозии толору майдончаҳои варзишӣ сохта ба истифода додани беш аз 530 иншооти нави варзишӣ танҳо дар 2 соли 2017 ва 2018 мебошад. дуруст аст ки ҳар як муваффақияту дастовард бенатиҷа ва беподош нест. ҳанӯз аз соли 2016 ба ҳукми анъана даромадааст ки дар интиҳои сол ғолибону ҷоизадорон варзишгарони беҳтарини мураббиёни муваффақи сол бо ҷоизаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд. имсол низ ин тадбири ҳавасмандгардонӣ амалӣ шуд ва дар қатори кормандони ҷавони касбу кори гуногун ҳамчунин 76 нафар беҳтарин варзишгарону мураббиён аз рӯи 13 номгӯи ҷоизаҳо аз қабили беҳтарин варзишгарони сол дар намуди олимпӣ ва ғайриолимпӣ
بهترین ورزشکار از حساب بانوان، بهترین فدراسیون ورزشی، بهترین مربی، بهترین انشاءات ورزشی، بهترین شهر و ناحیه ورزشی با مکافات‌های کلان پولی در حجم عمومی بیشتر از 900,000 سومانی جایزه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سرفراز گردیدند. قابل قید است که این عنعنه همساله برگزار شده جوانان و ورزشکاران موفق از جانب حکومت مملکت قدردانی می‌شوند. این در نوبت خود بر رشد بنظام ورزش و گرویدن جوانان به طرز حیات سالم و تقویت یافتن حس وطن دوستی و میهن پرستی آنها مساعدت فعال خواهد کرد.